салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Баъд аз танаффуси бозиҳои тими мунтахаб чемпионатҳои Аврупо аз сар гирифта шуданд, Ла Лига ҳам ба рақобатҳои худ идома дод. Дар ин давр Барселона дар сафар бо Хетафе рӯбарӯ гардид. Пеш аз вохӯрии ҳардуи даста имтиёзи баробар доштанд. Барселона бо 2 ғалаба ва 1 мусовӣ то ба ин бозӣ омада расид. Хетафе дар майдони худ ҳамеша муқобилияти сахт нишон медиҳад ва ин рақобат ҳам истисно набуд. Ин ҳам як имтиҳони ҷиддӣ барои Барселона ба ҳисоб мерафт, ки тоб оварда натавонист. Аввалин мағлубияти Барселона зери роҳбарии тренери нав моро маҳтал нагузошт. Мо дар ин видео кӯшиш мекунем омилҳои асосии бохти барвақти Барселонаро пешгирӣ намоем. Дӯстон, ба наздикии Лигаи Чемпионҳо сар мешавад ва аввалин бозии худро Барселона бар зидди Ференцварш мегузаронад. Ғалаба якум дар Лигаи Чемпионҳо ҳамавақт муҳим аст, пеш аз бозии Эл Класико ва бозӣ бо Ювентус. Ширкати 1xBet, ки сарпарасти видеои мо мебошад, ба ғолибияти Барселона боварӣ дорад. Бора ҳамин дӯстон ҳатман ба ссылкаи комментария буда дароед ва бо промокоди BARSATG дар аввалин ставкаи худ соҳиби $100 гардед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Аввалин мағлубияти Барса зери роҳбарии мураббии нав ба вақте рост омад, ки Роналд Куман дар ҳаят тағйирот ворид кард. Яку як бора ба 2 нафар аз дақиқаҳои аввал шанс дода шуд, ки ба андешаи ман ҳоло онҳо хом ҳастанд. Дембеле оман мисли як консерваи вайроншуда аст. Педри бошад хело ҷавон. Ҳамчунин Сержино Дест 90 дақиқаи пурра дар майдон ҳунарнамоӣ кард. Муфассал дар бораи ҳаяти аввалия гап занем. Дарвозабон Нето буд. 4 нафар ҳимоятгар: Роберто аз тарафи рост, Пике ва Лангле дар марказ, Дест дар канори чап. Болотар 2 нафар мавқеъ пайдо карданд: Де Йонг ва Бускетс. Дар ҳуҷум Дембеле аз чап, Месси дар ҷои худ, Гризман дар мавқеи ягона ҳуҷумкунандаи марказӣ ва Педри дар пушти ӯ. Хетафе бо схемаи 4-4-2 бозиро шурӯъ намуд ва ин барои прессинг кардан равона шуда буд. 10 дақиқаи аввал Барселона ба дастаи фаворит мунаам буд, то он даме ки Хетафе фишору фишанги худро ба кор бурд. Зери прессинги дастаи шаҳри Мадрид рӯҳияи бозингарони меҳмонон тағйир ёфт ба ранги либосашон муносиб. Дар ин гуна ҳолати Барселона ба пуфак монанд буд, ба исилоҳ воздушни шарик, хело зебо, диққатҷалбкунанда, лекин дарунаш холӣ. Чунин бозии берангу берун дар замони роҳбарии Кике Сетиен мушоҳида нагардида буд. Мо дар бораи ҳар як бозингар ҳатман гап мезанем, лекин дар ин бозӣ ягон нафари онҳо барои ғалаба кӯшиш накарданд. Ҳама огоҳ ҳастанд, ки дар Барселона вазъият чӣ гуна аст. Чанд рӯз пеш роҳбарияти даста футболбозонро хабардор кард, ки 30% маоши онҳоро ихтисор мекунанд. Ин тасмим яктарафа қабул гардид. Аз ин сабаб бозингарон дар майдон мисли коргарони фабрика буданд, ки аллакай аз кори доимӣ маҳрум гардиданд ва баъд аз барканор шуданашон маҷбур ҳастанд 15 рӯз аз рӯи қонун кор кунанд. Бори дигар амин гардем, ки Барселона ҳамчун клуб арзи ҳастӣ намекунад, то он даме ки проблемаи интихоб намудани президенти нав ва мушкилоти молиявӣ ҳалли худро пайдо накунад. Аз ин даста бозии зебо ва натиҷаи мусбат интизор шудан бефоида аст. Дар бораи кадом натиҷа ҳарф бояд зад вақте ки капитани даста дар рӯи чомадони худ нишастааст ва аллакай варианти идома додани фаъолияти ӯ дар берун аз Каталония маълум аст. Аз соли 2016 ису бори аввал бозингарони Барселона дар якум тайм танҳо 3 маротиба дар ҷаримагоҳи рақиб ба туб расиданд. Тасаввур мекунед, дар 45 дақиқа фақат 3 бор ба туб расидани бозингарон дар ҷаримагоҳ ин даҳшат аст. Бале, 2 бор дару девори дарвоза ба нишон гирифта шуд ва 1 маротиба Гризман бо дарвозабон 1-1 баромад, лекин статистика ҳеҷ гоҳ фиреб намекунад. Барои гол задан имконияти зиёд доштан дар кор, сохтан дар кор, онро истифода кардан лозим аст. Гризман бошад шикоят мекунад, ки ӯро дар Барса нодуруст ба кор мебаранд. Ба ҷои ин имконияти 100%-ии голзаниро истифода бурдан лозим. Он вақт исбот мекард, ки дар ҳақиқат тренер гунаҳгор аст. Дар 4 бозии аввал Роналд Куман ба ӯ шанс медиҳад, лекин Гризман дар ин муддат ягон кори фоидаовар накард, дар ҳоле ки 3 гол ва 1 ассист дар 4 бозии охири Франсия ба қайд гирифт. Аз 28 зарбаи ӯ 26 шарс хато аст. Роналд Куман ӯро дар ҳамаи мавқеъҳои майдон истифода бурд. Дар канори рост, чап, дар пушти форвард ва имрӯз дар мавқеи ҳамлагари марказӣ. Бозам Гризман гол задан наметавонад, гӯё хунукӣ карда бошанд. Ба андешаи худи ӯ иллати асосӣ дар мавқеи нодуруст бозӣ карданаш аст. Ин кадом мавқеъ бошад, агар медонистем бисёр хуб мешуд. Дар як вақт бо Дембеле бозӣ кардани ӯ даҳшат аст. Ҳамаи ҳуҷумҳои дастаро онҳо вайрон мекунанд. Усмон тӯбро 4 метр аз худ дур мекунад. Лейтенанти хурди Антон дар ҳолати 1-1 гол зада наметавонад. Ба фикрам дар Барселона дард намуданд, ки ба ҷои Суарес бояд нафари дигар тарки даста мекард. Акнун аз рӯи адолат ҳатто Брейтвейт ҳаққи бештар дорад, ки дар хати ҳамлаи Барселона ба майдон барояд. Ба ҳар ҳол ӯ назар ба дигарон мотиватсия дорад.
охири сол бисёр мушкил сипарӣ мегардад. Бозиҳои пай дар ҳам баргузор мешавад, лекин чунин ба назар мерасад ки футболбозон нав аз таътил баромаданд. Бори аввал ҳам дигарро мебинанд, чунки ҳар як паси сеюм ба қафо анҷом дода мешуд. Дар бораи бозии дастовӣ гап намезанем. кӯшиши бозингарон бенатиҷа анҷом ёфт. агар мехостанд бар ивази маҳорати инфиродии худ, яъне ягон трюк ба бозӣ шиддат бахшанд. дар ин гуна ҳолатҳо бояд тренер тағйирот ворид кунад. оё Пиянич бо нархи бештар аз 70 миллион евро барои дар курсии эҳтиётӣ нишастан харида шудааст? аз ҳад зиёд ба як принсип часпидан оқибати хуб надорад. ҷавон кардани ҳайати даста бояд марҳила ба марҳила анҷом дода шавад. петри дар 17-солагӣ наметавонад бозингари асосӣ бошад. роналд куман бояд зудтар ҳайати асосиро маълум кунад, лекин ӯ Каутино ва Пияничро дар курсии эҳтиётӣ нигоҳ дошта ба эксперимент даст мезанад. ба майдон омадани Каутино Бретиё дар Тринкао дер шуда буд. Хетафе баъд аз хатои Деёнг аз пеналти гол зад ва дигар пурра ба ҳимоя нишаст. онҳо бо ҳар роҳ кӯшиш мекарданд ки ин ҳисобро нигоҳ доранд. бо даст ба сару рӯи рақиб задан дар ин бозӣ фақат ба футболбозони Хетафе раво буд. аз ин хотир ба ҳимоятгари онҳо Алан Ньюм довар ҳатто корти зар нишон надод, чунки имрӯз худи бозингарони Барселона заифу сус буданд. ба рафтори дағали бозингарони рақиб ягон посух намедоданд. вақте ки як нафар аз футболбози Хетафе барои фатҳӣ баромад, касе чизе нагуфт. аламоварашон аст ки онҳо ин мағлубиятро як ҳолати маъмулӣ қабул карданд. гӯё як рӯзи корӣ дар фабрика ба анҷом расид ва рӯзи дигар боз ба кор мебароянд. бозингарон мисли халқи оддӣ зери зулму корфармо афтуданд. танҳо маош онҳоро дар клуб нигоҳ медорад. бори аввал дар таърихи футбол се бозингари Барселона аз сӯи маҷаллаи Марка ягон баҳо нагирифтанд. Гризман, Деёнг ва Дес гӯё ки дар майдон набуданд. дар бораи ду нафари аввал мо аллакай гуфтем. Гризман ҳолати як ба якро барбод дод. Деёнг сабабгори пеналти ва гол ба дарвозаи Барселона шуд. Дес бошад ба андешаи ман назар ба дигарон он қадар заиф набуд. дар бадтарин бозии ин мавсим бори аввал дар давоми 9 сол Барселона аз дасти Хетафе шикаст хӯрд. дастаи шаҳри Мадрид ба бародари худ, душмани асосии Барселона кӯмак намуд. акнун дар Эл Классико ғалаба кардани Барса доғи ин нангро шуста метавонад. ба ҳамин тамом бародарон, ба фикри шумо проблемаи асосии Барселона дар чист? бояд Куман дар ҳайати асосӣ кадом бозингаронро истифода баранд? вариантҳои худро ҳатман дар комментария нависед. ба ман хеле шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.